салом алайкум подписчикони азиз. ди сар ғинаҷини биғиз дар навор мемонем. бародарон аз тамошо кунед, лайка подписатсияро фаромӯш накунед, наворҳоро тамошо кунед то ахир аз навор берун нашед. ҳар ди ғинаҷинакҳои нозоида почабуланди хушӯ ғинаҷини номери 1 5моҳагиро буд мена 6 моҳагиш медурад биғизиш аниқай бародарони азиз. молаки аҳлай масъалаи хурду хӯрока ҳама шароитош хубай. сари мола тамошо кунед, попарша ҳамаша ба назар бигиред бародарони азиз. фикруно ақидотуна дар комментария бинависед. мол номери 1 ина бародарони азиз масъалаи аҳлиш беҳад молаки аҳлаки хубай, чочпари хуб дорад, кле ғавс ранги асалай клеш. хулоса ина тамошо кунед бародарони азиз. қафои молози навор менем. не қафош мол беҳад фигураи хушрӯ дорад, гардани баланд, нав дута дандони калон бировардагиай. я дандоноша нишонти камтар лавша чика дандонаш дёр меяд. ина бародарони азиз иш наш камтар бардор калаша ша бардор бықарни кама хаким тедаҳанша чика дёр меяд дандонош. хулоса бародарони азиз дута дандони калон дорад, нав бировади ҳоли прашам кардагӣ нест. ана ҳойка бародарони азиз дута дандони калон ҳоли прашу кардагӣ нест. хулоса ки мол хурду хӯрокаш ҳама шароитош хубай. ба дили прай бародарони азиз касоне ки харидорӣ карданӣ бошанд метавонед биё хонада бибинем бародарони азиз. ай пеш бибинем мола биқапе ҳама шароитоша бибине, масъалаи хурданша саломатиша ҳамаша тамошо кунед бародарони азиз. моли рақам 1 нархш бародарони азиз 17,500 муомила дорад. муомилаи хуб дорад, доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти хатлон. пеш бачаҷон бародарони азиз номери рақами 2 ғинаҷини нозоида дандони партуфтагӣ нест, оли дандони калон. дандонош дандони гусалак ҳоҷати нишон доданам нест, балки гусалакш маълумай. инам бародарони азиз биғизай ҳамаша тамошо кунед бародарони азиз. қафои мола бибинед, ина қафои мол, ина айбараш ҳама шароитоша бибинед. молаки хубай ё ҳарчу пашти фақат ай қадду қоматшу фарқият дорад, ай ҷинсшу агар не ҳарчу як хелам патсвед омадагиан ранги дигониёре, фақат ҷинсшу фарқият менам. номери 1 бузвалатарай биғизиш қариб 1 моҳ фарқият дорад. ишам биғиза бародарони азиз, клеш ғавс ранги асал, дандони калон партуфтагӣ нест. бародарони азиз иш 14,500 муомила дорад, муомилаи хуб дорад бародарони азиз. моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд бародарони азиз. касоне ки харидорӣ карданӣ бошанд якҷоярам бипурсанд, муомилаи хуб доранд. моло қарор доранд дар шаҳри бохтар. рақамҳои телефон бародарони азиз 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст, метавонед занг бизанед, успеҳ кунед, харидорӣ кунед бародарони азиз. фикру ақидотатон дар комментария бинависед бародарони азиз. фақат комментария хубша бинависед, лайк подписатсияро фаромӯш накунед то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳофизӣ мекунем бародарони азиз, то наворҳои оянда. худованд ёру мададгоёратон буд.